Ага, салом ва ишора срочно салом. Бачаҳо духтарако милли дами господа гироми қадр барномаи навбати саволои беспашадни хэштег 7 ба меҳмони имрӯзаи мо акай Парвиз Раҳмат ака суханмонаш каси дар барнома иштирок монтажёри рептиҷи яке аз корпешбарои коргари рептиҷи ҳастай якам ганда грандиозни дар саҳифаи худаш дар соҳаи худаш созай дар репертуараш гап нест ака натури меҳнат мекунӣ боиси усо пранк чизотам мебинам созай ака мақсад дар барнома мо саволҳои бетааб дорем ака розӣ охи 20 саволай гап нест ака нами ака бисёр вақт бо ҳам барномаи ман сёмка мекунам неки и барномаи ман ҳамада яка мара як гап гуфт ки ман ситора нестам ман гуфтам ака дар барномаи ман неваж набудан ситора хеле сусу либои ҳамара ба як чашм мақсад нигоҳ кунанд дар кора ан яка боша саломатӣ мешава ака мегзарем ба қисми саволҳо акаҷон саволи просто ҷавоб дорам ҳо ё не баба бисёр саволам ба ответо дига намудам аста якум савол ака ягон бор дар ҳали ситуатсия ғалтидагӣ ки туалет медрои дар оҷо бумага нест кинои матрица дидагӣ ака перевозчик ба тоҷикӣ чӣ мешава перевозчик айку кино як кино ҳастам ра дидагӣ ака Джейсон Стэтхэм бозӣ мекунам залатая корона гӯш кун ягон духтам ачак дикагӣ ака чӣ мегӯй ба урусӣ чӣ мешава что сказал ла агар духтам что ты говоришь анихтариш чӣ гуфтӣ что ты говоришь саволи наводӣ ака жёсткий диск ба тоҷикӣ ака переводиш озтам як саводина хиёл надорисм барои ман агар ав кабинет фаҳмида саводин гуфта савода жёсткий диск аядам кунам гап нест ака саволи навбати ака касета ба тоҷикӣ чӣ мешава мелодрама чӣ мешава ба тоҷикӣ мелодрама куна киноиш хикат ба тоҷикӣ чӣ мешава маънош намедонам переводш намедонам гап нест ака бумагара бисёр дӯст медори ё қулуқа гап нест нисбати барномаи ман чӣ фикр дорӣ акаҷон барномаат зур хитам зур ҳама чиз зур гап нест саволи навбати акаҷон саволҳои хеле бо хеле мактаби ҳам метимад ака не только мактаби ҳами то что барои чи ака я тебя хорошо вижу ба тоҷикӣ чӣ мешава ака ака ихе маънош хати дигар чӣ мешавад матро нағз мебинам на хушрӯ мебинам да мана нагӯх ака гап нест матро хушрӯ мебинам я саволи 12 ака савол лахай рост шуд ҷавоб ди ака бисёр мандарин бисёр мехӯри ака қабуз балай тамом ака гап нест саволда худатам отдельный гап нест саволи навбати тревога ба тоҷикӣ чӣ мешава саволи навбати акаҷон гап нест ветер с моря дул чӣ маъно дорад ветер с моря дул ягон бор дар ҷубор ғалидагӣ ака дар ҳамин ҳаёт чанд духтара фан кардӣ акаҷон аниқ меган қалфи дили дуя ака саволи навбати ака фаҳмидам ки пеш хитам репе буда реп мехонда не дурӯғ фаҳмидам ага не баъд дар ин барнома шум намебинӣ акаҷон саволи навбати да гузаштем ака савол 20 барнома чӣ хеле ки тез буд чӣ чота серьёзный рафт ништи як мадам форид ами бастара мешиносӣ ака баста мефаҳмад ака мо апарарод мачак гап нест ҳазор раҳмат барои иштирок ака гапот надорум барнома маъқул шид хафа нести ака гап нест зинда бошед ҳама каса бачаҳако духтарако милли дами господа гироми қадр и буд саволҳои берамона хэштег 7 меҳмони имрӯзаи мо яке аз акаҳои грандиозни акаи ман мешава раҳмат акай бор дига барои иштирок ҳама каса бошед бачаҳако лайка қобчаш хати зер кунед дар канал подписатсия кунед
фақат бояд серияи дигаша мепартон бародарон нав. дастгирӣ кидан шад нав каналша ки шуда 8000 подписчик кардӣ. уҷои 8000 шидак бародаро дар муддати 3 ҳафтам хали шид 2 ҳафта максимум бо рафтесай ҳама каса гаптон надорум зинда бошед ҳама каса бошед ғарибоам бошед